Ассалому алайкум, бардуи азиз, ҳама каса созен, тинҷен, саломатиё, кору боро, кисиҳо пири пилаёхи зинда бошен. Бардуи азиз, имрӯз числа 26 июли соли 2024, 1000 рубли русӣ баробар ба 123 сомонӣ. Дар имрӯза видео гӯш кине ки ман чӣ хеле мошинҳоро гап мезанам. Ана Opel Hatchback 92 сол астай, Opel Hatchback 94 сол астай, яъне ки дута Hatchback ач 90 94, Hyundai Avanti астай, ваз 2110, Mercedes 190, Mercedes Zaychik, Daewoo Nexi астай бо нархи зелин, Toyota Camry 2 астай. Цуни азиз, хулоса беҳтарин мошинҳои арзона кофта барои шуморо ёфтем. Фақат шумо ҳам як дона лайки бепала ба ҳамун дамкрати мошинтон бизанен ва касе дар канали Саудо ТВ меҳмонен. Цуни азиз, ана каналда подписаться кинен, кае ки ман видео кардам, телефони шумода мерава. Подписаться, лайка фаромӯш накунен. Мерем ака. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. Бардуи азиз, дар YouTube машинико пайдо шудагие ки мисол занг мезана, шуморо мега ки ман мошин та мехарам ё хона та мехарам, ман дар 3000 рубл партом ман миём ҳамун суми партагита айпеш расчёт мекунам. Ягон кас да ягон сомонӣ, ягон рубл напартоен. Вақте ки шумо сума мепартоен, сразу шуморо заблокируд мекунам. Ва дӯстони азиз, агар шумо да код меояд, ягон кас да ягон код натиен. Вақте ки шумо кода метиен, дарни приложение шумо медроя, чанд сме ки дорен, чанд рубле дорен, ҳамаша медизда. Эҳтиёт чен. Ана аки бачаҳо ёш мо навора сар мекунем, бо диққат гӯш кунен. Бардуи азиз, Mercedes 190 кай соли баромадаш 1990, сӯзишвориш дизел ай дӯстони азиз. Сӯзишвориш дизел будай, моторош 1.8 турбо, расходаш дар 100 км 6 литр расход доштаи. Коробкаш механика, балонош 80%, хадавоиш мега 100%. Мошин ҳуҷҷат надоштаи дӯстони азиз. Айни ҳол мошин қарор дорад дар ноҳияи ҳамадонӣ. Бардуи азиз, нархи мошин ами ака гуфта ки 18000 сомонӣ бугӯ. 18000 сомонӣ. Агар мисол шумо харидор бошен, ина номерои телефони ака ҳастай, да ҳами рақамҳо занг мезанен, WhatsApp ҳам дорад дӯстони азиз, биген ки номерои канали Саудо ТВ гирифтам, ба шумо мисол бо арзон мекунам. 18000 сомон мисол нарша гуфтагиай, масъалаи нарх хати мисол харидори аниқ бошен, мисол мерен мошина мебинен, бо савдо мешава. 18000 сомон мошин дар ноҳияи ҳамадонӣ қарор дорад. бисёри бардуро айғарибӣ гуфта буданд ки ягон Opel Hatchback бумон. Ина бардуи азиз, як бародар мошини хичама дар рӯи кад, гуфт акай Саудо ТВ рекламаш ки, рекламаҳои худ тенҷай. Ина бардуи азиз гӯш кунен. Opel Hatchback соли баромадаш 1994 ай, сӯзишвориш газ бензин кор мекуна. Объём мотораш 1.6 литр ай, ана коробкаш механика дӯстони азиз. Балонош мега 100%, хадавои 60% ай. Ҳуҷҷатош то моҳи августа дӯстони азиз ҳуҷҷат доштаи. То моҳи мисол августа то 15 августа ҳуҷҷат доштаи. Мошин қарор дорад дар шаҳри Роғун. Нархи мошина 25000 сомонӣ мега. Савдо мешава ва бардуи азиз алиша мешава гуфтагиай. Маълумотша дар бара ки нависагӣ марҳамат занг занен. бардуи азиз, бисёро хана замин дорен, хона дорен, квартира дорен, мошин дорен, намедонед ки мисол чӣ хел реклама кунам. Бардуи азиз, инами рақамҳои ман дар WhatsApp, мақсад чизе ки реклама дошта бошен, дар WhatsApp рӯй кунен, суратоша рӯй кунен, маълумотша бинависен, мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. дӯстони азиз, мегзарем ба сеҳем эълони имрӯза. Як мошини дига састаяниш тозаи хусус, састаяниш фасони ва дӯстони азиз, ана барои шуморо кофта ёфтем. Бисёро мисол ҳам хеле мошинорам дар комментария видеои пешина нависта буден. Чӣ мошине ки дар коре бардуи азиз, мисол чӣ мошине ки нарша фаҳмиданиян, комментарияда бинависен. Яда бародарам хеле Hyundai Avantira гуфт мисол ана нарша бифаҳмем. Ягон та фасонша реклама кина. Бардуи азиз, гӯш кунед. Hyundai Avanti солаш 2007, сӯзишвориш бензин, моторош 1.6, коробкаш автомат. дӯстони азиз, ана барои маълумоти бештар занг мезанен, аз соҳибаш мепурсен. Мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи мошина 77500 сомонӣ мега. 77500 сомонӣ. Харидорои аниқ бардуи азиз, числаи видеоро нигоҳ кунед, барвақттар боша, занг бизанед, қатъияка маслиҳат кунед.
бардруи азиз, мошине ки дидесен ваз 2110 мебошад, соли баромадаш 2000, сӯзишвориш бензин, мотораш 1.6, коробкаш механика. соҳиби мошин маълумот додагия ки ана 4 та баллони нав задагием, аккумулятораш навай, мотораш инжектора. зуни азиз, мошин нахаду будай. айни ҳол мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи мошина бардруи азиз чихеле ки дар рӯи экран нависагием, нархи мошин 11000 сомонӣ мега. 11000 сомонӣ ба пули нақд агар касе бигирем зуни азиз арзон мешава ва соҳиби мошин гуфтагия ки алиша мешава. мақсад мумкин ягон мошин қати алишам кина. номерои телефон яка ҳастай, занг бизанед, маслиҳат кунед. бардруи азиз, як мошини дигара гап мезанем. ана савдо дар пеши мошин будай. мақсад беҳуда ғам натен, мега савдора дар пеши мошин кунед. бардруи азиз, Opel Astra F дар кузофи хечибек, соли баромадаш 1992, сӯзишвориш бензин газ кор мекунад, мотораш 1.6, коробкаш механика. соҳиби мошин гуфтагия ки мошин созай, хадавоиш 100%, ана балонош 80%. муомила дора, савдо чихеле ки гуфтам, савдо дар назди мошин. дӯстони азиз, мошин қарор дорад дар шаҳри Роғун. нархи мошина 20000 сомонӣ мега. дискачаҳои фасон доштани ки 20000 сомон. бардуи азиз, чихеле ки гуфтем, савдо дар назди мошин. харидорои аниқ занг бизанед накара. касе майда тамошо кардесай, бига ки ҳо акама шашум элона тамошо кардесам навора давомте. дӯстони азиз, лайкора фаромӯш накарда бошем. бо бардруи азиз, Mercedes сечка будай, соли баромадаш 1996, сӯзишвориш бензин газ кор мекунад, мотораш 1.8, коробкаш механика. соҳиби мошин гуфтагия ки мошин дар ҳолати хуб қарор дора, абъём нишкардагиян. дӯстони азиз, мақсад ки простой будай, абъём нишкардагиян. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи мошина 50000 сомонӣ мега. 50000 сомонӣ пул мешид ҳози хидмаи харидимаш да. мошин дар шаҳри Душанбе, бардруи азиз, 50000 сомонӣ нархш будай. номерои телефони яка ҳастай, харидорои аниқ занг бизанед. бардруи азизам, мегзарем ба ҳафтум эълони имрӯза. якта мошинчаи Дай Вонекси бо нархи арзон. дӯстони азиз, Дай Вонекси солаш 1996 будай, сӯзишвориш бензин газ кор мекунад, мотораш 1.6 литра, коробкаш механика. соҳиби мошин гуфтагия ки мошин нахадуай, пола барот завадид мешава, мотораш умуман расход надора, коробкаш созай, салонаш тозаи хушрӯ, аккумуляторашам бардруи азиз соз будай. ана дӯстони азиз, хадавоиш мега 70%. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи мошина 10500 сомонӣ мега. 10500 сомон. як мошини арзони дигара ба музикаи чакчаки борон гӯш кунед. бардруи азиз, Toyota Camry, состояниш нормални, солаш 2007, сӯзишвориш бензин газ кор мекунад, мотораш 2.4, коробкаш механика. соҳиби мошин гуфтагия ки бародаро аввал бихонен, фикр кунен, ба занг бизанен. коробка механика ва нормальни состояние. бардруи азиз, подробная информация по телефону гуфтагия зуни азиз, яъне ки маълумоти бештара ба телефон мегирен. мошин қарор дорад дар шаҳри Ҳисор. нархи мошин 70000 сомонӣ мега. фақат бардруи азиз, шумо мисол аҳамият битен числаи видеора. имрӯз 26/07 моҳагӣ 26/07 моҳагӣ 2024. барои ҳам числаи видеора нигоҳ кунед, барвақттар боша, занг бизанед, қатъяка маслиҳат кунед. мақсад ки ма барои чӣ бисёр бардруи азиз числаи видеора нигоҳ кунед мегӯм, барое ки бисёр подписатсия кардагӣ нестен. анами видеои мара мумкин 2-3 моҳ пас тамошо кунед. бисёр аҳамият наметем бардруи азиз числаи видеора нигоҳ намекунем. барвақттар мисол занг намезанед, уже дер мешава, 3-4 моҳ мегзара, ба занг мезанед, уже ӯ мақсаду ака мошинша фурӯхтагиаш мо ҳамуда мисол ташвиш мекунем. барои ҳамун илтимос мекунем подписатсия кунед. вақти шумо подписатсия мекунед, ки ма видеора ҳами дар YouTube сразу мондам, сразу телефони шумода уведомление мерава, шумо 1 минут шида медроен, видеои мара тамошо мекунед. агар шумо подписатсия кардагӣ набошед, мумкин видеои мара 1 сол пас, 2 сол пас ҳам тамошо кунед. зуни азиз, барои ҳам подписатсия кунед, ай видеоҳои наимо бохабар бошед. раҳмат мегӯм барои дастгиритон, раҳмат барои лайкотон, раҳмат ки дар комментария фикрҳои беҳтаринтон менависед. чӣ мошине ки дар кораи комментария да бинависед бардруи азиз.
касе мефурад ки ана видеои хонаҳои фурӯшӣ тамошо кунам дар поиски ютуб савдо теҷе бизанед хонаҳои фурӯширо тамошо кунед чуни азиз и каналда фақат мошинҳои фурӯшӣ парфтесем иншолло ана касе мефурад ки ана хонаҳои фурӯшӣ тамошо кунам дар поиски ютуб савдо теҷе бизанед ё ҳами комментарияро нигоҳ кунед мумкин силкаша мондагӣ бошам ва дӯстони азиз як бародар ана канали хича гап мезана ана дар бораи телефонҳо бидед дӯстони азиз касе хоҳишмандем бидроен канали бародарда подписатсия кунед ина гӯшиш кунед чӣ мега. Салом алейкум бародаро, апа хӯрам ками мардори телефони бақват гирифтаги бародаро. Бародаро ғариб агар шумо бихарен дар саф кашотимо лабоҷо бародаро бе пула YouTube да бародаро телефон чиз дорем YouTube да бародаро канал дорум. Телефон тиҷе дар YouTube бизанем бародаро канал дорум подписатсия кунед лайкора бизанем бародаро. Ай пеш бием бародаро алиши болуштум ай пеш гам мезанем. Кадоме ки бародаро мехарен лабоҷо дар сафка бесплатно бародаро ки кадоме мақсад TikTok дорен YouTube надорен YouTube да телефон тиҷе биза YouTube да бародаро канал дорум. Да YouTube телефон тиҷе лайк шапакни тоҷик боши лайк абзара телефон бишкана пешакас му телефон хариби бардар дар пана ихда боши. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео.